дар шоҳроҳи ғафуров хуҷанд боз як нуқтаи сӯзишвории ширкати маъруф дар соҳаи тиҷорат роҳи Somon нафт ин рақами 7 ном дорад ифтитоҳ мегардад. 1000 нафар соҳиби корти ройгон аз ширкати роҳи Somon нафт мегарданд. Ин иқдом ба кушодашавии ҳафтумин ширкат бахшида шудааст. имрӯз санаи 25 декабр дар шоҳроҳи хуҷанд ғафуров боз як филиали ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди роҳи Somon нафт ифтитоҳ гардид. дар чорабинии ифтитоҳӣ тамоми кормандони ширкат иштирок намуданд. ин на танҳо барои муштариён ва ронандагон муҳим ва муфид аст, балки чандин нафар бо ҷойи кори доимӣ таъмин мегарданд. кушодашавии ин нуқта нишони рушди иқтисодиёт ва саноати кишвар мебошад. бояд қайд кард ки дар фазои сулҳу суҳбат ва оромӣ таҳти сиёсати асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаноби олӣ Эмомалӣ Раҳмон дар кишвари мо рӯз то рӯз корхонау муассисаҳои зиёд кори худро оғоз мекунанд. дар ин нуқта мо тамоми шароитро муҳайё сохтем то ронандаҳо ба роҳат аз он истифода баранд. аз ин фурсати муносиб истифода карда тамоми нафароне ки барои бозсозӣ ва бунёди ин нуқтаи сӯзишворӣ саҳм доштанд ташаккур мегӯям. дар ин ширкат намудҳои гази моеъ, сӯзишвории дизелӣ ва бензин барои мизоҷон пешниҳод карда мешавад. бояд қайд кард ки сӯзишвориҳои роҳи Somon нафт ба талаботи стандарти ҷаҳонӣ мутобиқ буда барои муштариён тамоми шароит муҳайё гардидааст. инчунин бо ифтитоҳи ҳафтумин ширкати роҳи Somon нафт 4 нафар бо ҷои кори доимӣ таъмин гардиданд. дар ин нуқтаи фурӯши сӯзишворӣ инчунин дорем ивази равғанҳои молиданӣ барои автомобилҳо, хизматрасонии газӣ, таъмири автомобилҳое ки эҳтиёҷ доранд барои таъмири худшон, инчунин барои фурӯши равғанҳои муҳаррик мо бо ҳамкорӣ бо ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Темур ҳамкорӣ дорем ва бевосита онҳо ба мо равғанҳои муҳаррик пешниҳод мекунанд барои мизоҷон. дар асабе ки талабот барои хизматрасонӣ беҳтар намудан, барои сифатнок намудани хизматрасонӣ, талаботи барои ба имрӯза ҷавобгӯ будан мо ҳамин маркази хизматрасонӣ ва инчунин нуқтаи фурӯши сӯзишвориро кушода ба истифода супордем. коргоҳ нуқтаи фурӯши сӯзишворӣ роҳи Somon ин нуқтаи ҳафтуминаш кушода шуда истодааст дар шоҳроҳи Хуҷанд Ғафуров. тӯли чанд вақт буд ки мо таъмир кардем, аз нав барпо кардем ва барои мизоҷон дар онро мана ҳамирӯз боз карда истодем. ширкати мазкур асосан сӯзишвориҳоро аз давлати Русия ва Қазоқистон харидорӣ менамояд. дар чорабинии тантанавӣ ба кормандони ширкати фаъоли ин ширкат тӯҳфаҳои пулӣ ва сипосномаҳо барои фаъолияти назаррас тақдим карда шуд. бояд қайд кард ки ширкати роҳи Somon нафт фаъолияти худро аз соли 2018 оғоз намуда то инҷониб дар сатҳи баланд фаъолият мекунад. инчунин ширкат нақша дорад дар ҳудуди ноҳияи Бобоҷон Ғафуров нуқтаи фурӯши сӯзишвории дигарро сохта ба истифода диҳад. гузошти Ганҷина Олим ва Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотии Хабар.